알죠? 좀 어제 예전에 콤비나 갔는데 그래? 갔는데 아까 손 주세요. 앉아 손. 주세요. 네크 알죠? 엄마 따라서 와. 기다려. 가자. Assalomu alaykum va alaykum salom. Xush omading. Nika. Chonchonika. Chonchonika. Afajon shuma da soat chanda? Moda soat. Basta bachajon. 9:54. 9:54 شب. شما подписчикон در کدام طرف این ساعت در شما چند؟ پیامی از نیپاک با فرزانه سلامت باشین برادر عزیز. خوش آمده. ما در دوی عبید در کدام طرف این شما؟ علی جان ایلوا نیکو کجا؟ ما در 15:55 شما بخیر بجان. شما شما نیز بخیر باشد. خوش آمدین همه کسا. نفرانه که وارد انا همین پریمیه فیلم شوند لایک خود بذارید تا که با دیگر подписчикان پخش شده درآیند. افیری مده. سلامتی است، فرزندان است، همه شکر خوب نقش ما خوبین подписчикان عزیز و مهربان و با مهربان. محمد نقش است. تا که کنگوان کایا. امیون سلام و علیکم سلام. خوش آمدین. آیدی کره سوالاتون باشد مرحمت سوالاتون دادن گیرین. من اگر هم کودکا خطی بیرون برامده پرگو که کده افیر نکنم نکو ایلا کجا علیه کردن نمیشود برای روزانه کار کودکا ولی کجا سام چیزه خوشبخت باشه پجان سلامت باشین خواهر جان شما نیز خوشبخت باشید شما نیز همیشه خوش و خورسند باشین کجا خونده سالیار چند پوله خیلی نرخوی ماشین من رو سیگار نمیدانم میپرسم نصیب کجا هم تو چه قصه سلام مقابل علیکم سلام نفرانی که تازه به افیر در آمده هستند خوش آمده چشم حساب احتیاط کرده بریم بچه جان ماشین است ماشین است مایلش کی داریو کانچه سه علی جان
апа шумо гуфта будед ки шахсони шаҳрвандии Русия доранд, то 2 моҳа рафта метонанд ва ҳушёрӣ карда виза мегиранд. Ҳамиро назакак фаҳмонед. раҳмат. Оиди шаҳрвандии Русия озмашмода мефаҳмонам. нафароне ки шаҳрвандии Русия доранд, яъне российский паспорт доранд, метавонанд ки 2 моҳ бе виза дохили Корея шаванд. бисёри ҳамин на фақат тоҷико, қазоқо, узбеко, ҳамон нафароне ки шаҳрвандии Русия доранд мебиёянд, ба муддати 2 моҳ мебиёянд, дар ҳамин мавриди будан дар ҳамин 2 моҳе ки дар ҳамин Корея меистанд, ёло каҷа вай мекунанд, ё дохил мешаванд, ё ягон завод даромада кор мекунанд, визаи корӣ мегиранд, ё дохил шуда визаи донишҷӯӣ мегиранд. ба ҳар роҳ вай мекунанд, худшона ҳамин Кореяда ҷо мекунанд. яъне зиракӣ карда, ҳушёрӣ карда. шумо низ метавонед ана ҳамин тавр омада ҳамчун қонунӣ да омада вай кунед, худтона қонунӣ карда дар ягон ҷо карда кор кунед. фарқ надорад донишҷӯ, визаи корӣ фарқ надорад. ҳастанд бисёриҳо масалан нелегал шуда меистанд, нелегал. лекин ба фикри ман чем нелегал шудан хубтаре ки қонунӣ, яъне ки ҳамин ба таври ҳамин қонунӣ зиндагӣ кардан хубае, истодан. роҳош ҳастае, донишҷӯ, дар ягон завод даромада кор кардан. нелегал аку меистанд, вай баъзеҳо 6 моҳ да, баъзеҳо 6 моҳ меистанд. 6 моҳ меистанд, масалан ба дастгир мешаванд, мисол ба меқапаншон, ба мисол дастгир мекунаншон, ва депорт мекунаншон. я хело ҳастае ки 6 сол, 10 сол, бисёриҳо 15 сол то ҳатто то ҳозира истодагиянд. я хело ҳастанд бечоро нав омадагиянд, ҳамин 1 рӯз 2 рӯз ай муҳлати ҳамон вайшон вақтшон мегзара, аллакай вай мешаванд, аллакай сразу дастгиршон мекунанд. барои ҳамин вай аями тақдири насиб вобастагӣ дорада. неко тонсенко до ёлочо. барои ҳамин ба воситаи ҳамин шаҳрвандии Русия агар омадан хоҳен, дар чандин барномаҳои гузашта ман барномаи тайёр кардагиам, ҳатто 2-3 барнома кардагиам оиди ҳамин кета. дар ҳамин сайти кета анкета пур мекунен, месупорен. вақте ки қабул кардан, яъне дабро додан, ба шумо иҷозат медиҳанд, яъне равон мекунанд ҳамон коғазро шумо мегирен, сипас билет харида мебиёем ба Корея. апаҷон канали дарси кореягӣ мекушодам, хеле хуб мешуд. ман забони кореягӣ да ҳамин канал ҳамин начинаёши саршавиша ҳамин ҳарфоша фаҳмондагӣ ҳастам, ку дарс гузоштагиам 10 дарс намедонам ба фикрам. насиб иншоаллоҳ дар нақша ҳаста, иншоаллоҳ дарс бисёртар мегузорам. бисёриҳо хоҳиш кардестанд, бисёриҳо гуфтестанд онлайн дарсен. мутаассифона ҳамин вақтҳо мувофиқ намебиёд, вақтам бисёр маҳдудае. саҳар мебурам, бегоҳ медурам, чӣ хеле ки медонен гуфтагӣ ҳастам, дар бисёр барномаҳо қайд кардагӣ ҳастам, ки ман дар яке аз ҳамин фирмаи корейский косметика ҳамчун менеҷер кор мекунам, аз саҳар то бегоҳ. барои ҳамин рӯзое ки масалан корам кам бошад вай бошад, сразу дар ҳамин ютуб барнома карда хабар шавад, хабар мегузорам. ҳамин канала ба ҳамон хотир кушодагӣ ҳастам, ки ман шаҳрвандои тоҷик нафароне ҳастанд, ки мисол мехоҳам ба Корея биёянд, дӯстдори ҳамин давлат ҳастанд, фарҳангуш, иқтисодуш ё дигар ба ҳамоно мефаҳмонам роҳоша. барое ки зиёда аз 10 сол шуд мо дар ҳамин ҷа зиндагӣ мекунем, кору фаъолият мекунем, барои ҳамин маълумот метиҳам. савол метиҳен, саволотона удалид мекунен. баъд чӣ хел мегирем?
виза я гуфтам ки дар ҳамон программа менависен, шумо анкета пур мекунен, равон мекунен. Вақти қабул кардан шумо баъд мебиёен, шумо билет гирифта мебиён. ҳозир танҳо тариқи ана ҳамин кета. визаҳо чӣ қадар бошанд? чӣ хели виза? оиди чӣ хели виза? кадом визаро шумо дар назар дорен? ассалому алайкум апаҷон, созен хубен? фарзанда хубан созан? ва алайкум салом, шукр нафс. шумо хубен? саломатитон хубе? хуш омаден. нафароне ки тоза ба канал пайваст шудесанд, хуш омаден. ино ҳами қадар ҳами киндера нағз мебинанд, ҳамон шоколадчане бозичоша. ман гӯш кардесам, корума кардесам, бегони меҳмон миёд, тайёрӣ десам. беҳтарин, беҳтарин. саломат бошен. раҳмат ки вақтотона дарёғ надошта меҳмон мешавен. саломат бошен. ман давно обуна будам. манам шумо ба обуна Робия Нурова мешиносам. обуна манам шумо ба. 이거 똑같아. 이거 안 돼. 똑같이 해니까 할 수 있어. 어떡해. визаҳо кадомаш выгоднитар аст? чӣ хел нафаҳмидам. шумо ҳозир ба российский паспорт биёен, шумо оиди российский паспорт савол доден. бе виза мебиёен, муҳлати 2 моҳ. вақте ки Корея омаден, агар истодан хоҳен, шумо донишҷӯ шуда масалан документ меспорен, дохил мешавен. яъне визаи донишҷӯӣ мегирен, ҳам мехонен, ҳам кор мекунен. ва вобастаи ҳамон дохил ва кадом масалан равия шумо дохил мешавен. магистр, бакалавр, забон меомӯзен. вай дорад, вақту соати хуча дорад. агар ки масалан кор гуфта дуроен ягон завода ҳамин муҳлати 2 моҳда кор дуроену хутонаҷо кунен, визаи корӣ шартнома мекунен қатъи корхона 1 солаи 2 солаи 3 моҳаи 5 моҳаи ва вобаста яка ему хутона чӣ хел ҷо мекунен, чанд моҳа ҷо мекунен, чӣ қадар вақт ҷо мекунен ва вобаста хутона. 아까 이거랑 똑같은 거 있는데 똑같이 이렇게 안 돼. 똑같이 안 돼? 똑같이 안 돼. 내가 터지기라 남에도나 터지기라 매도나. 베론 메브란 카레스키가 메잖아. 안 돼. 근데 좀 해냈어. 원하다 터지기. 존. 줄까? 뭐 먹을래? 나. 아이 좀 해. 아까 소스 있는데. мо берун мебурем ба ҳавои тоза салқинидам кӯдако қатӣ мешинем. рӯзона ҳами қадар гармай берунда ва пише ҳаво намераса тамоман. ҳавош ҳам хе влажния, ҳам хе намнокае ки фаҳмон аст ки донам тоҷикиро. 해봐, 할 수 있어. 어떻게 해? 이거 똑같은 거 했는데 이거 이남에서 똑같아. نمیشوه. 이 어려워. سلام علیکم. و علیکم سلام. خوش اومدین. 해줄까? 주세요. 보내주세요. برای بچه‌هایی که نه ویزای دانشجویی گرفتنیان کدام ویزا رو توصیه می‌کنن؟ کدامش رو توصیه می‌کنن؟ عینی حال همین تاجیکای خودمان علال خصوص دانش همین بچه‌ها دخترها بسیارشون با واسطه انا همین ویزای دانشجویی می‌دارند. چون که از یگانه راه هستی فقط وای با واسطه همین دانشجویی می‌بیان هم کار میکنن هم میخونن.
визаи корӣ то ҳол дар протсесс аст. ҳозир ба мо хабар надоданд. Аз ду тараф ҳозир то ҳол дар процесс рафтааст. барои ҳамин ҳозир фақат донишҷӯён ба визаи ҳамин вай донишҷӯ мебиён омада, тоҷико донишҷӯ шуда мехонанд. баъд дар инҷа донишҷӯён ҳам мехонанд, ҳам кор мекунанд. бисёри тоҷикои худмон бисёриёшон омада тамом карда заводо дар омада кор мекунанд. ман шумо дар амин кадом барномаҳои пешиноро агар тамошо кунед, якта роҳи нақша тавсия додагиём ки агар донишҷӯ омада хонен, ягона роҳи қулай ҳам соҳиби масалан диплом мешавен, соҳиби диплом ва ҳам соҳиби виза мешавен, визаи корӣ. коллеҷ ҳам муҳлаташ кӯтоҳ аст, ҳам вақте ки шумо тамом кунен коллеҷро дар ҳамин ягон донишгоҳи ҳамин коллеҷои Корея, вақти баъди хатм ба шумо корхона яъне ки завод шинос карда метиҳанд, виза метиҳанд, шумо фақат кор мекунед, шартнома мебанданд бо шумо, худчон ҷои кор шинос карда метиҳанд. барои ҳамин ягона аз ҳама роҳи хубу нағзш коллеҷ дар омадан аст. 1 сол забон аст, 2 соли дигар вай аст коллеҷ дарсош. се сол буд ё 2 сол ё 3 сол амхел. апа РВП ки хати рафта мешавад? Не, намешавад РВП хати, мутаассифона. ма агар мо хориҷие барои хона равем, ба мо забонро аз нав меомӯзонанд? албатта меомӯзонанд. агар шумо вақте дохил шуда омаден, якум оҳактан мегӯянд забономӯзӣ, курси забономӯзӣ мебиёен, мехонен. курси забономӯзиш асосан 1 солайне ки ҳастанд нафароне ки масалан тамом намекунанд то охир, 2 сол метавонанд ки забон омӯзанд. анаҳа сар кардан ҳамин як намуд ҳашаротае, яктае не ки овозаш ҳамиқа баландае ки асосан рӯзона сар мекунад. ҳамин чирчирак мегӯянд. ман дар тоҷикистон ҳамқи ҳашарота дидагӣ набудум, лекин мегӯянд ҳаст дар тоҷикистон. овозаш ҳамқи баландае ки. салом алейкум апаҷон, ман як бор рафта будам соли 2019, 2 моҳ истода баромадам, лекин бе нарушени. ҳозир чӣ хел биёям? бе нарушени 2 моҳ истода омад. ҳо метавонен дар ҳамун барномаи вай, дар ҳамун сайти кета ҳамун барнома вай анкета пур карда рӯй кунен. агар ягон қонуншиканӣ накарда бошен, надошта бошен, яъне ягон нарушени, шумо боз медароен. қай ман рафтам паноҳтон бар худованд ба шумо суҳбати хуш хонам, ман ҳадаҳа кунам бегоҳӣ меҳмон падар ба майлаш апайро биё нағз монен. салом алейкум, саломатиҳо хуб ме? ва алейкум салом нағз. апай фарзанд чанд қад шуд? на саломатӣ напурсам, на шумо аймаро пурсиден. хубе нағзден, саломатиҳон хубе, хуш омаден ҳама подписчикони азизу ба меҳри ман, хуш омаден. ман смсотона дар вай ватсап мебинам, саволотона дида то ҳадди имкон ҷавоб метиҳам. бисёриёшон менависанд апа қатъи шумо дӯст шудан мехоҳем, қатъиёшон амон ба чени имконият қатъиёшон суҳбат мекунам, чӣ саволое бошад ҷавоб метиҳам ба таври имкон. раҳмат ки ҳама вақт мепурсен дар ватсап. ассалому алейкум апаҷони азам. ва алейкум салом, хуш омаден додарҷон. апа фарзанд бин ма туғри кунен, ягон донишгоҳ ман мерам 100% дар бораи исми рафтан без проблем. додарҷони азиз, ман ҳамун барномая тарзи дохилшавиша, тарзи дар донишгоҳҳо мактубнависия ман мухтасар осон карда фаҳмондагиам. фақат ай шумо ҳамун кора кардан, яъне документ супоридан, роӣ кардан, ай ҳама роҳҳоша ман фаҳмондагиам. камакак шумоам ҳаракат кунен, ҳаракат супоридан, масалан документ супорира ҳамаша ҳаракат кунен, ёд гирен. масалан чашмотон кушода шава. шумо ки ёд гирифтем бо як дӯст дига тонда карда метен. ҳамаша ман осон карда фаҳмондагиам. барое ки документ супоридан даводавош бисёри бад ваяй
даводави бисёри бад дорам. Ман ай саҳар кор меравам, бегонӣ мебиёям. Ура меспорӣ, меравӣ, мебиёӣ. Масалан ман айҷавай кунам, рафтану омадан лозимае. Лекин мо як рӯзи коримо масалан ба ҳамон маблағае. Мо як рӯз наравем, аллакай минус мешава. Кор ки мекунем мутаассифона дига ҳеҷ ҷо ҷимида наметонем. барои ҳама қадаре ки роҳоша мефаҳмонам истифода барен. роҳоша ҳам хе просто ама дар канал просто гузоштагиём. дохил шавӣ, фаҳмонидагиём оиди ҳама чиз, зиндагӣ, кор. ҳамаша фаҳмондагим истифода барен. Камакак шумоям вай кунен, да худтона хе ҷумонен. ҳаракат кунен шумоам. Апаҷон як савол дигар бахшиш бад ба мо бо кадом забон меомӯзонанд? Бо забони кореягӣ меомӯзонанд. Англисӣ истифода мебаранд. Англисиро донен камакак хубтара. Дар Корея забони англисӣ истифода бурда мешавад. Яъне хеле ки забони русӣ дар мо дуюм забонае, забони англисӣ дар Корея дуюм забонае. Ҷон. Ини Алиҷон? Ина ин нест? кушатеша. Кани бинағалтонда. Чанд намуди визаи кореягӣ аст ва кадомаш барои ҷавонон беҳтарин? Ози ман ҳаминаш фаҳмондам ку шумо навду хел шудед, навду омаден эфир. Визаҳо чанд намудай? Визаи туристӣ, визаи бизнес, визаи донишҷӯӣ, визаи корӣ то ҳол хайвай нест? Намихел визаҳо ҳастад, ай ҳама нағз, ай ҳама осонаш, ай ҳама хубтараш, ай ҳама беҳтараш ва визаи донишҷӯӣ. Мара шинохтан ма чанд маротиба кардам, худам нафаҳмидам ростига, ба хотире ки дар Москваем агар тезикета мебудам сафарот осон буд рафтан. Додарҷони азиз, дар кадом минтақа бошен, дар кадом кишвар бошен фарқияте надорад. Шумо онлайн документотона месупорен ҳамаша. Ва фарқ надорад шумо дар Тоҷикистонен, дар дигар давлатен, шумо онлайн месупорен, ҳама чизотон онлайн. баъд аз синфи 9 медколлеҷ қабул мекунанд, баъд аз синфи 9 қабул намекунанд мутаассифона, аз баъд аз синфи 11. апаяр ӯ рӯз якду рафиқм рафтан, якташ зану кӯдакои хатирафт гузаштанд. Беҳтарин ба кадом виза рафтан? Расистӣ? Ба кадом виза, ба кадом масалан донишҷӯӣ ёки бевиза ба расистӣ паспорт омаданд? Апаҷони азизам забона надонанд, дар Корея кор намегиранд. Додарҷон аку забона надонен кор да масалан корое ки мушкилтарай, забону қарол бозӣ намекунанд, лекин хе коро каманд, лекин мушкилай. Як бор фикр кунед, нафаре ки забона каму беш дона қадруш чихелай, нафаре ки надона чихелай. Забона надони мушкилай. Рости гап. Тавсия метиҳем ки камакак забона омӯзен. Камакак. Ҳамин насиб бошад визаи корӣ насиб иншоаллоҳ ҳамаш ҷобаҷо шава. Агар одамое ки Корея мебиёянд, агар ба визаи корӣ биёянд насиб, забона бояд дуюм уровен донанд. Агар надонанд наметонанд омада. Барое ки ҳамин хел шартнома бастагиянд Тоҷикистон қати Корея ки забона танҳо он нафароне омада метавонанд барои кор тариқи ҳамин шартномаи корӣ бояд забона дуюм уровен донанд, то дуюм уровен. Апа дигар шумо забони дарсои кореягӣ намегузаред? Мегузарам, иншоалло мегузарам. Барои хоҳиши бисёри подписчико зиёд шудагия, бисёр шудагия михе менависам барои забон насиб иншоаллоҳ мегузорам. Шумо баъд нависен дар ҳамун комментария дар зери ҳамун дарсо оиди чӣ чизо ма дарс гузорум нависен, ман ҳамаша мебинам. Иншоаллоҳ ба якта оиди ҳамун чизо дарс мемонам. Чхел онлайн, о май гад, охи камтар кӯмак кунед, хехтон да хизматам нараса, бачатон да мекунем иншоаллоҳ. Додарҷони азизе, вақте ки шумо ҳамун онлайн кишад через ҳамун сайт шумо ҳуҷҷат месупорен, ҳамуно ҳамун донишгоҳда через ҳамун онлайн, яъне ки CV тайёр мекунен, дар бораи худтон роӣ мекунен, чӣ ҳуҷҷате ки гуфтагӣ бошанд тариқи ҳамун сайтшон роӣ мекунен ва ё мебинанд қабул ки кардан шумо дар роӣ мекунанд, яъне ки ҳамун ҷо қабул ки кардан шумо дар равон мекунанд, рафта виза мегиред.
насиб иншолло вайда нависен ҳол як бор душанбе биё тифл сифиду дар я бор нависе хар боя бурхатон гап мезанам ойди и ҷон این نباک تو اوتا دکن داری تو سکر ندارم اوتا جا تو یا ندارم بی ندارم дудашате ای о این نباک تو аликтеша اما تو که الان تو ای که раҳмати калон саломат бошедон барои визаи донишҷӯиро гирифтан минимални сум чанд пул меравад барои визаи донишҷӯӣ чӣ қадар пул меравад масалан дар як сол 4 семестрай сентябр октябр ноябр декабр март апрел май июн 4 як семестраш ҳозир маблағша кун ҳозир не аҷиман ҳозир маблағша кун намедонам аниқтар лекин ҳамин 1-2 сол пеш як семестраш $1200 буд як семестраш як солда 4 семестрай ҳисоб кунед чӣ қадар мешавад баъдан роҳпулӣ шумо масалан аз тоҷикистон агар биёен ҳозир як тараф қариб $900 $800 через дубай лекин $1000 через қазоқистон $900 через туркия намедонам чандай рости гап ҳамин қадарша медонам ки ҳами хелайда ҳами $800 билетон иҷа мебиёен масалан хона агар гирен квартира ё ки хобгоҳ даистен як сола хобгоҳ пулаш чанд сум бошад ана инам ҳар донишгоҳ ҳар хелай маблағаш ҳаст ки $500 ҳаст ки $400 ҳар хелай маълум нест ҳаст ки $800 ва ай шаҳро ай донишгоҳ вобастае агар дар квартира зиндагӣ кардан хоҳен хонаҳо аз $250-300 сар мешаванд ҳако худтон ҳисоб кунен масалан ман ами як моҳаву 4 семестра ҳисоб кардам маблағошуно гуфтам бале кета пур кардан рафтан шаҳрвандии русия қатӣ баъди 10 рӯз зан шароӣ кард абрадна худаш истодам ҷайне ким як намуд либосҳое пӯшида буданд полни киноҳои кореягӣ штоби туристода монанд бошанд фаҳмо ҳози амин кета қатӣ амин программаи кета қатӣ бисёр рафтесан бисёр омадесан бисёр шиносо навистанд ки омадем дар омадем ба фикрам ки бисёриҳо ҳози намедонанд лекин омадесан спорен агар шаҳрвандии русия дошта бошен спорен шояд бахт бар рӯятон механданд шояд қабул мекунанд шумо да иҷозат метиҳанд мебиёен апамай шумо забона чанд қайд дарс доден омӯхтам чӣ хел боз бештар омӯзам гуфтам ку дарсҳои навбатия иншоалло интизор шавен иншоаллоҳ мегузорам Ego pe, mitro pe. Салом, ман шаҳрвандии Русия дорам. Чӣ хел кунем ба Корея равем? Ва алайкум салом. Бози оиди ҳамин ман ҳамаша фаҳмондам. Шумо нав дур омаден чӣ? Ҳамаша ози фаҳмондам. Дар сайти ана ҳамун кета ҳаст. Анкета пур карда равон кунен. Қабул кардан, шумо да иҷоза додан, адабият кардан. Билет гирифта мебиёед. Апаҷони азизам, Корея дар сериалҳо хушрӯ метобанд. Кан як бор нишон тен дар шавӣ чӣ хеле пешакӣ раҳмат. Ростига мо дар як боғчаи штагием. Иҷа ҳичам наметоба. барномаҳое ки гузоштагиам беруноша бисёр сёмка карда мондагиам тамошо кардагӣ нестем. Ҳозир мо просто дар як боғчаем. Боғчаи қариби хона.
О, балунда. як ҳамсима падараш ба Корея бо визаи сайёҳӣ рафта ине ки дар уҷа кори фаъолият дорад. Дастурека ҳамонро мегӯям ғайриқонунӣ боша. визаи сайёҳӣ қатъи рафтагӣ. рости гап дар ҳамин ҷа одамо ба ҳар намуи виза мебиёянд, лекин кор мекунанд. Кора меҳнати ҳалол. фарқ надора вай стройка кор мекунад, ҷа стройка бисёр кор мекунад, барои пулуш зурай, пулуш беҳтарай, бисёрай, пулуш зиёдай, ба ҳамин хотир стройка мекунанд. лекин опаснее кор. худтон медонед стройка чӣ хелае, тим боли инора зданиёшон чӣ қадар баландай. баъдан мебиёянд, ҳама кора мекунанд, меҳнати ҳалол мекунанд. муҳим меҳнати ҳалолае. 오다죠. 나 달래네. рав бачаҷон. 신발. барои ҳамин фарқ надорад ба кадом виза мебиёнд кор мекунанд. инҷа агар кор накунӣ зиндагӣ карда намешавад. мебиёӣ кор мекунӣ, худта ҷобаҷо мекунӣ, масалан кор мекунӣ дар ҳамун муддати 2 моҳ. бисёриҳо ҳамин ба шаҳрвандии Русия мебиёнд, дар муддати 2 моҳ кор мекунанд, пули ҳамун вайшона мебароранд, пули донишгоҳ дохил шудан, яъне пули ҳамун шартномаи донишгоҳ мебароранд, баъдан дохил мешаванд. беҳтарин маладес қаншона зананд. бисёриҳо ҳастанд бачаҳои ҳамин ёш 19-20 сола мактаба тамом мекунанд, мебиёянд кор мекунанд, яъне ки ба ҳамун шаҳрвандии Русия баъдан дохил мешаванд. масалан хонашон пул намегиранд, худшон меҳнат мекунанд. барои ҳамин вақте ки омадем ва фарқияте надорад чӣ кор аст. муҳим меҳнати ҳалол кардан, ба пеш рафтан. апаҷон номерои ватсаптон чандай? номерои ватсап эфир тамом шавад, баъди эфир дар якум комментария вай мекунам, номероро закрепит мекунам, баъдан гирен номерои ватсапа. салом апаҷон, ман виза Корея 25 мерам. нафаҳмидам. Карине Супрун, нафаҳмидам маънои гаптона хоҳарҷон. ман виза Корея 25 мерам. хушрӯтар фаҳмотар нависед, нафаҳмидам. оё ин рост аст апаҷон, медонед ё не? салом апа, мада дарс метин? ва алейкум салом. дар ҳамон канал, амин ютуб канали оилаи тоҷик дар Корея гузоштам дарсоро, ҳамуҷа метавонед ки омӯзед. апаҷон илтимос ин фирма бовар кунам ё не? кадом фирма? вайтона муфассалтар нависед. салом апаҷон, чӣ хел бурем Корея? шаҳрванди теҷа боша ё нафаҳмидам. шаҳрванди теҷа боша ё на ё шава? ҳамин саволотона пурраи хушрӯтен, нафаҳмидам. хушрӯтар нависед, ҳарфотон хато мебиёяд. ҳамин тарафи манфӣ визаи донишҷӯиро медонӣ, яъне кадом камбудиро дорад? камбудӣ визаи донишҷӯӣ камбудӣ надора. камбудиш чие? ҳамун айхтон вобастае. нафар яхел одамое ҳастанд, не каҷима, яхел одамое ҳастанд ки танҳо хонда метавонанд, тамом кор карда не. бисёриҳо ҳастанд ки баробари хондан кор карда метавонанд. агар шумо ба ҳисоби худтон биёед, донишҷӯ шуда омадан, шумо бояд кор кунед, яъне ҳам бояд хонед, ҳам кор кунед. мегӯм ки осон нест, мушкилай, на ҳар кас метавонад. бисёриҳо ба ин да мепартоянд. барои ҳамин камбудияш ҳаминае ки вақте ки агар дарс меравед, мебиёед монда, бо кор меравед, ё ки кор меравед, мебиёед дарса хушрӯ хонда наметавонед, ҳамин камбудӣ ҳаминдай. яхтон вобастае. агар ки тонен аюдаш буроед, метавонед. вақте ки ман аями тоҷикистон донишҷӯ шуда омадагӣ будам хонданӣ, ҳамин 2 моҳ хондам, 3 моҳ буд, ман сразу кор буромадагӣ будам. сразу кор буромада. ҳам мехондам, ҳам кор мекардам. дар инҷа кор проблема нестай. агар масалан пагоҳ кор кардан хоҳед, сразу медроен ҷои зистона, масалан поиск метиҳен, чӣ хели кор. ҷошда мебаро 1 соатай, 5 соатай, 1 рӯзай. сразу ҳамун вақту соато масалан бекор бошен, сразу меброен кор мекунем, маблағтона мегирен. кор проблема нест инҷада. муҳим забона донен,
ҳушёр бошен, зирак бошен, ки ҳамин куҷое ки қадам мемонен, ҳамин ҷои қадам мондантон надонен. Тамом дигар ягон хе мушкилӣ надора. Ягон камбудӣ надора ами Корея. Хеле пешрафта. номи фирма Корея 25. Ман рости гап хеле фирмаро намедонам хоҳарҷон, ягон тавсия шумода додан наметонам. Ман ягон хе фирма намедонам рости гап. Якум бор фаҳмидистам. Дар шабакаҳои интернет дидам. Намедонам рости гап. Апаҷон дар як рӯз чанд сум ёфтам мумкин примерно. Соати кори ҳозир чанд шудаги бошад? $7 аст, $7 чанд сен шудаги ё $8 чанд сен шудаги. Вай вобаста аму вақти шумоай. Ҳастае коре ки 12 соате, ҳастае коре ки 5 соате. Ҳисоб кунен. Аз стройка усуш стройкаш $100, $110 меброяд, стройка $120. Кореи масалан мушкилтараш бояд $150. Ай коре ки масалан завод павод бошад $90, $80. ҳастанд бо корхонаое ки масалан 12 соата кор мекунанд, бо вай доранд дополнительный кор. Дополнительный коруш бо зиёдай, ду баробарай да. Кор мушкил нест даиҷа. Маблағшам нағзай. Ай ҳама мушкилш ҳами омадан визай да. Ҳами ягона роҳи ҳами мушкилиш визай да. Ҳами виза бошад тамом. Бачаҷони ман да уҷа машқ кардисай. ҳамин тоҷико чаловиро дӯст медоранд, асобина модарҳоё бибиҳо дар амуҷа ҳаст. Чалови чӣ бошад? Чалова мегӯен шумо? Чалов ҳамун вай қати тайёр карда мешавад. Чакаву оби хунукаям хе ҳамун бошад. Апаҷон инстаграм доред? Мумкин ҳо инстаграм дорам. Эфир тамом шавад, насиб бошад, дар зери ана ҳамун эфир номерои ватсапа бо саҳифаи инстаграм насиб бошад, иншоаллоҳ мегузорам. Якум комментария ба закрепир мекунам. Салом қоҳар асканум. Ва алейкум салом. Хуш омаден. Апа да саволои ман ҷавоб надодем ку. Да кадом саволтон? Апаҷон дар рӯз чанд сум ёфтам? Мумкин саволтона ҷавоб додам ку. Чӣ хел ҷавоб надода? Боз ман 1 соат оиди ҳамин пулгирӣ соати кори ҳамино гап задам ку. Салом хоҳарҷон, кор да дигаҳо кор да дига ҷо. Салом хоҳарҷон, и кор да чӣ да гиҷоҳо и кор нафаҳмидам. Апаҷон мағфират хоҷиева. Ай сар саволтона хушрӯтар нависен. Елочка апа барои замон чӣ кор ҳаст дар Корея? Дар иҷа кор завод да пур, заводи телефон, заводи мошин, заводи кондитсионер, заводи мурғ, ҳама кор аст, тамоми кор аст. Гуфтесам ку кор мушкилӣ надора, проблема нест додиҷон, апаҷон, хоҳарҷон, акаҷоно. Муҳим забонай, муҳим визай, тамом. Ман критикара мегум, ай пушти одамо гап мезананд ку датеҷи ки бибиҳомон ҳамуро чалов мегӯянд. Ман чалова фикр кардам ки мана чалов ҳаст ку чакара бо об тайёр мекунанд мехӯранд. Гапу гапча аку рости гап дар иҷа ғайбат чайбат хеле чизода вақт надоранд. Надидам рости гап. Хай ку да ҳамаи ҷои хеле гапзанӣ ай паси якдигар ҳастаю, лекин надидам. Ҳамин мардуми Кореяро як сиршона гап занум, агар ҳамин душмантам боша ку дар руд механда, ҳамин ширинзабонӣ мекунад, як намуд гап мезанад ку ҳавай душманай агане. Лекин ҳис намекунӣ ки ҳавай масалан туя нағз намебинад душмани туяй. Ҳамин хел забон ширинан, ҳамин хел хушрӯ муносибат мекунанд, ҳатто ҳис намекунӣ ки масалан ҳамин душмани манай. Нишон наметиҳанд. Тамоман нишон наметиҳанд. Неку епиги мого. барои ҳамин ҳама мумкин аз ҳисоби ҳамин кор пор бошад. Масалан ҳама саҳар меравад, бегоҳ мебиёд, кӯдакошон садик да кӯдакошон рӯзона нағз дидам намешава. Ҳама кор садик шанбе якшанбе мешавад, манам мебиёрам
ё бегониё мешавад, камакак берун мебуроранд кӯдакҳоро, тамом ба ҳамин. мумкин ки кор да бандан, қафои зиндагӣ ҳастанд. иҷа медонед чӣ хел рӯз тез мегзарад, ҳам хел вақту соат тез мегзарад. саҳар меравӣ, бегоҳ мебиёӣ, ҳис намекунӣ. ман даже бовар намекунам ки соли 2012 омадагӣ будем, ина соли 2022 шуд. чӣ хел 10 сол чӣ хел гузашт, боварӣ намебиёяд. масалан 20 сола будем, ҳамҷо омадагӣ будем, 19-20 донишҷӯ шуда омадагӣ. вақт ҳам хел тез мегзарад, вообще намефаҳмӣ. шояд айми ҳисоби банд буданшон успед намекунам, ҳами ғайбат даву душманӣ дам хе чизода. неким надидам, рости гап надидам. апаҷон кадом коллеҷро ба мо тавсия медиҳед? кадом коллеҷ шаҳроша ё ки масалан спецора? шаҳрош бошад, аку ай худтон вобаста кадом шаҳрро интихоб карданин. лекин шаҳрое ки масалан популярниян, масалан мана Сеул, Инчон, у тарафо номдор ки ҳастан, масалан пойтахт, уҷа зиндагиам мушкилай, маблағҳои ҳамин шартномаҳои донишгоҳҳоам, зиндагӣ, масалан пули хона, ҳамаш вообще қиматай. шаҳрое ки масалан нормалнян, беном, масалан популярни нестанд, уҷада зиндагӣ нормалия, донишгоҳошам камтар арзонай, сатҳи зиндагӣ, масалан расход уҷада нормалияй. масалан мо дар шаҳри Тегуем, мардум дар иҷа тамоман дигаре. ҳама намедонам, Сеул меравам, мардумо уҷа тамоман дигарай. саросима ҳама ҳамин даводав одам пур, мошин пур, пробка. хай пойтахт ки аст, уҷа одам бисёр. ҳамин асоби набегонӣ мешавад вақте ай кор мебироянд ё саҳар кор меравӣ, вообще метро да дуромадан боло ба боло ҳам хел медироянд ё бегонида. барои ҳамин шаҳри мо иҷа камакак ваяй оромтарай. донишгоҳи масалан Кемён, донишгоҳое ки мо хондагием, Кемён, дар ин донишгоҳи Ёнгнам, Кёнбук ҳаст, донишгоҳҳо нормалиян, коллеҷам доранд. ино иҷа як донишгоҳаш, масалан донишгоҳи Кемён, мисоли оддӣ, ин донишгоҳ ҳам коллеҷ дорад, ҳам иҷа донишгоҳош ҳар якташ ай ҳисоби худчон ҳамин коллеҷ доранд. балницаҳои махсуси ҳамин ай худчон ай ҳисоби худчон доранд. яъне ки донишгоҳ ҳама чизои худчона доранд. ҳама спецо дар ҳамун донишгоҳ ҳаст, чи медицина, чи инженер, чи масалан ороиш, масалан кошонаи ҳусн мегӯянд ку масалан меомӯзанд, ҳамаша. овқоти тоҷикӣ доранд, салои тоҷикӣ аст. тоҷикӣ нестаю, салове вастаю, узбекӣ. тошкан мегӯянд, самарқанд мегӯянд, ҳам хел баё ҳастанд, ресторанҳо ҳастанд, хӯрокҳошон ки хумонда ваян ку монандан ку ҳастанд. аку мо хумонда хона хӯрокҳои тоҷикӣ мекунем, рӯзона ки кор да бошем, хӯрокҳои ҳамон корхоная вай мекунем, мехӯрем. дар хона бошем, нон мепазем духовкада, хӯрокҳои тоҷикӣ мекунем. ҳамиро дар кадом шаҳр боша? ҳамикро чие? ҳамикро дар кадом шаҳр боша? ман шаварқа чи мерам, насиб худо бошад. карине супран беҳтарин. соҳу саломат омада расен. барору комёбӣ дар корҳотон. карине супрун. апа гражданство свидетельство права Корея метавонад вуҷуда виза студентӣ кунад? ҳо метавонад, албатта метавонад. омӯхтани кадом забон барои шумо мушкилтар буд? англиси ё корегӣ? маска мекунӣ? бия. омӯхтани кадом забон? саволо бисёр шудагӣ, як мо ба навбат ҷавоб метиҳем. интизор шавем. донистани кадом забонам? ман забони англисия ай синфи панҷумӣ ва иловагӣ хондагӣ ҳастам дар тоҷикистон. синфи 7 будум, аллакай талаба доштум, 2 сол хондум. яъне забони англисиро ман худам медонистам, дар тоҷикистон омӯхтагӣ будум, ягон проблема набуда. ман вақте ман омадум
забони англисиро чием корейский медонистум. Баъдан корейский мушкил буд, хондам, ёд гирифтам. Иногда вай мешудам, гизала мешудам, чӣ ба намешад, чӣ ба ёд намегирам, чӣ ба масалан наметонам. Ами кӯшиш кардан дар кор будааста, ами сабр кӯшиш. И забони англисе ман ки медонистум, барои ми омаду мушкил набуд. Вақте ки ба забони корейский гап зада наметонистам бисёр чизора, ба забони англисӣ мепечондам да. Забони англисиро ман дар Тоҷикистон аз синфи 5 то синфи 7 хондагӣ ҳастам. Баъдан талаба гирифтам. Чӣ хел мегӯянд ки чем хондам практика беҳтаре барои мустаҳкам кардани ҳамин ҳама чиз. Ман талаба гирифтам, синфи 7 будам, синфо 11, 10. Амхе вайёра дарс медодам. Забони англисиам хондагӣ худма дигарода дарс медодам. Бо бисёртар бо вай мешудам. Бисёртар ёд мегирифтам. Апа да саволи ман ҷавоб надодем. Кадом саволтон? Ҳама саволора ман хонда тез ҷавоб додисам. Кадом саволтон? Ягон савол пропуска шудагӣ нестай. Апа да Сеул кадом донишгоҳ тавсия медиҳед? Дар Сеул донишгоҳҳо беҳад бисёрай. Инчон да ин ҳад яке ҳастай, ана ваям беҳтаринай. Ҳамин оиди донишгоҳое ки ман тавсия додагим кадомаш хубтар беҳтарай, бо бисёртар агар хубтар донистан хоҳен, ҳамин канали ва ютуб канали Оилаи Тоҷик дар Корея дароен ҳама барномаҳоша дуроен видео архив да ҳамаш сахранӣ карда мондагиай. Оиди Корея полни маълумот мегирен. Саволоту наметием бо чӣ даву далил мекунем, ман намефаҳмам. Баъд мегӯем ки чӣ ба ҷавоб надоден. Саволоту наки доден? Истен мунтазир шавем, аш мо да ҷавоб диҳем. ҳамин шартномаҳои коллеҷ чӣ қадар дариб бошанд? Шартномаҳои коллеҷ 2 сар мешавад, 2.5, 2.5, 3.5, ҳар хел вобаста ҳамон ихтисосай. Апа илтимос дар WhatsApp навистам ҷавоб диҳен. Эфир ки тамом шавад ҷавоб медиҳам. Охи ман як телефон қатъим ҳозир. Эфир даем, ҷавоб дим эфир боем бро. Мунтазир шавен. Бовар кунен ҳамин вайда айпада вайда ҳам хе саволо бисёре ба дараҷаш. Ҳама ҳавайёра нигоҳ карда ба навбат ҳар рӯз ҷавоб додистам, ҷавоб метиҳам. Касоне ки саволошон 2 рӯз меистад, 1 рӯз меистад, интизор шавен, ҳаматонда ҷавоб метиҳам. Барое ки бине каналда 49 000 подписчикае. Да Инстаграм отдельняй саволо, да и WhatsApp отдельняй. Ман як нафарам ку. Барои мин ҳаматонда иншоалло ҷавоб метиҳам. Апа ма гражданин Российской Федерации бурам Корея меом да уҷа бекор. Намемонам. Биёен кор бор кобен, шиносотон бошад, агар бошад набошад, амон сайтои вая мондагиам барои корёбӣ забони англисӣ хатиам ҳастай, забонша иваз мекунен. Ҳамаш ҳастай корёбӣ, кор дар куҷае не каҷма. Ҳамин ҳушёр бошен, ҳама кора метонен, айёдаш мебуроен. Ҳама кора. Апа да WhatsApp то навистам ҷавоб тен насалай кетада. Майлаш. Апа ҷин азизам, аз шумо як хоҳиш дорам. Маро ба $5000 даҳрӯза Корея равон каданян, аммо шароитамон вазнин ва ман кӯмак карда метавонед? Оё не рафтам кор кардам, аввал суми шуморо бармегардонам. Саволои аҷоиб. Ман барои шумо дар ҳамин канал вақта дареғ надошта ҳама маълумотро додестам, гуфтестам, фаҳмондестам. Бо иниш чие ки масалан бо ма $5000 тиём бо масалан вай кунам. Рости гап ман намедонам чӣ ҷавоб тиём дар саволотон. Агар аз ягони дигар давлат депорт шудагӣ бошем, моро Корея иҷозат метавад ки дароем? Масалан кадом давлатро дар назар дорен шумо?
салом алейкум хоҳар, шумо дар кадом видеотон гуфта будем ки як шиносатон метавонад китаро аз номи пур кунад? Аз номи мо агар имконият бошад номерои телефони ҳамон инсонро мегуфтед. бале, ман дар як барномаам гузоштагӣ будам барои нафароне ки агар наметавонам пур карда, як одам ҳаст дар ҳамин чиз нишон медиҳад пур кардана, лекин вай чӣ мегӯянд, ҳаққи хизматиам мегирад. вай номер надорад, саҳифаи инстаграмаш аст, саҳифаи инстаграмаша ман насиб бошад вай мекунам. ҳамин эфир ки тамом шавад, номерои ватсап, саҳифаи инстаграми ҳамин канал, баъдан саҳифаи инстаграми ҳамон шахсе ки барои кета пур кардан шумода нишон метиҳад мегузорам. амин дар ватсапам навис. исломиддин муҳиддинов бародари азиз, не ки ман гуфтам ку интизор шавен. ман эфирда, ман чӣ хел шумода ҷавоб метиҳам? ман эфирда. Не ку тонгсен кагока? алиҷон качика? гирдо дарҷон шаба? окре. намҷа ҳаҷан шитрока? акаҷонуш калон шуда додарша нигоҳ мекунад. пеш аз эфир баромадан валериан кабхрен ки сартон мекафа. вой бинен, як савола 10 бор як бор гуфтан тамом охи. пеш аз эфир баромадан. ассалому алейкум. ва алейкум салом. хуш омаден ҳама каса, хуш омаден апаҳо, додаро, акаҳои азиз, подписчикони меҳрубони ман, ҳаматон хуш омаден. салому алейкум. ин чӣ барнома, дар чӣ мавзӯъ? дар мавзӯи Корея, оиди Корея агар саволотон бошад, саволотон додан гирем. апа эфира сохранид кунед. майлаш, эфира сохранид мекунам ман. раҳмат хоҳар ки ба саволам ҷавоби пурра додед. худованд нигоҳбонатон буд. муваффақият шумо ба раҳмати калон. апа акасед, акаи азиз ё апаи азиз, барои миннатдориятон. сосо балли додарҷон, дастоша шуя бачаҷон. ҳозир дар Корея ҳам хешудагие ки акнун ҳоҷатхонаҳош нею, масалан мана ин сауна пауна ягон ҷое ки масалан барои кӯдако аста, даже ҳоҷатхонаҳош намошам ҳозир ҳам хикадагие кӯдакони ай 3 сола 4 сола усу дигар масалан писаро наметавонанд қати модарошон сауна раванд ё ки духтаро қати падарошон мумкин нест. модар масалан бо духтараш меравад, писар бо падараш мумкин нест. пеш ихе қонун набуд, масалан ҳозир ҳам хе карда мумкин нест. гуфта кӯдако калонанд, масалан кӯдаки 4 сола аллакай мара мефаҳма қати масалан писар қати модараш наметавонад ки дарои ҳам хеҷо. барои ҳамин дига мо акаш ки ҳасе додарҷонша гирифта медорора. баҷони азизам, мо хизматҳои шуморо, заҳматҳои шуморо қадр мекунем, аз шумо миннатдорем. саломат бошед. сайтҳои 18 дар Корея кор мекунад. сайтҳои плюс 18 дар Корея кор мекунанд. масалан дар кадом масалаш катастрофа ҳамхе чизо ё масалан ягон чизои шумо чише дар назар дорем? апа кӯдакони русский говорящи дар Корея чӣ хел садиги ё ки мактаб мераванд? дар Корея мактаб мераванд, корейский мехонанд. ҳастаи мактабҳои забони англисӣ, бо забони англисӣ пуррама дарс. ҳозир дар Корея соат чанд шуд? Озбекистон қади чанд фарқият мекунад? дар Корея ҳозир соат чанд шудаги соат 10:47 шаб 10:47. фарқияташ 4 соат.
Шушта бачаҳои ман рафтам. Карецо ҳушашон ба бачаҳои ман меравам. Таҷикоро дида чашмашон калон шуд. Алиҷон ҳайфай ҳайфай. Ҳайфай. Нодо ҳарсуисо? Нодо ҳе. 알지 인사했어? 안녕하세요 했어? 애들 얘는 한국어를 잘해요. 8개월부터 어린이집 가게 돼서 그래서 너무 잘해요. 그래서 놀라지 마세요. 이런 외국인들을 처음 보이신가 봐요. 몇 살이야 니까? 그럼 아니 7살. 7살이라고. 그냥 3살이라고. 얘는 한국어를 이해하고 근데 말은 잘 못하지만 이해해요. 네크 어느 나라 사람이에요? 어느 사람? 타지키스탄. 타지키스탄. 태권도. Huşşon raftayda kudako. Xargo bachajon. Apasha xargo. 안녕하세요. 네. 반갑습니다. 네. Huşşon merhaba kudakoy tojika mebina. Ne Alican ilova. Kujoy ki nabroim. Çaşmaşon, çaşmak makın tojikah mı çıkılan? Çaşmakum kalon ino çaşmaşon mayda. Ne bina huşşon merhaba. Bu simbolik kudakoy ma kares ki kamezanın mı hayran şudan ki va. 네, 그 참 정리하자. 여기 참 엉망해. 아까서 원래 심어도 보죠, 그죠? 아빠 hacemos ziyod meşava da kare konuyor mu kuma elegans kunum. Elegans? 알죠 안돼. 잠깐만요. 근데 뭐? Parasız ki pasport dumu hay kanuni. Saytayı ve şagari ho bego kormetne hame davat makadege. 어때요? Rostiga bixi sayto ma nadidam. Hame qasol ma imje ma namedonam nadidam. Oydi içi çıksa nametonam. Ma oydi xitsam gab zada nameton. چیزی که به مردم فایده میبره چیزی که به مردم مهمه در کاره همه چیزا رو سوال چین خود داره خیلی سوالات ما جواب دادن نمیدونم درست کرد نه که اما نیوسو دیگه 엄마 있는데 이정도. اما چیزی اما مگه شکته 아니 치워 이정도씨? 알았어. 어디시? 뭐 앉아. 아줌마씨. 어디시 내가? اپا پیش از کاری رفتن ما مهمانخانه забронировать میکنیم میریم در همیشه مهمانخانه زندگی میکنیم اپا پیش از رفتن ما مهمانخانه забронировать میکنیم البته میکنین وقتی که شما در همون سایتی که анкета пур карда месупорен анкета пур карда ки супориден вақте ки қабул кардан ба шумо даъват яъне ки иҷозатнома додан равон мекунанд справай карда коғаз шумо баъдан гирифта билет мегирен меҳмонхона забронировать мекунен пешакӣ ҳама чизоша мекунен пешакӣ тайёр мекунен баъдан мебиёен агар як чизи дигар агар нафарони масалан ягон хештаборотон ягон шиносотон дӯстотон дар Корея бошад масалан меҳмонхона мегӯянд ки хештаборам ҳастай рақами телефони ҳавая мемонен адреси хонаша мемонен мегӯянд ки ман хони ҳамин хештаборам мерам ё шиносум ё дӯстум саломат бош бачаҷон саломат бош ҳам хе меравем 그대전 뭐 가름 무서워. ҷон
балан габзан. Чиба. Хушур габзан балан. Кудуҷон, ман калом савом. Амин. Амин бурунда забонаш. Али айсакун. Мега Худоҷон ма калом шавам. Кудуҷон, ман калом савом. Айдуна калом савом. Кудуҷон калом савом. Амин. Адасо. Амин. Худоҷон шукр мекунам гу. Кудуҷон, ман шукр мекунам. Ман калом савом кунам. Амин умрум дар забонат. Худоҷон ку. Ту ям мекунӣ гу. Гу. дӯстони азизам, подписчикони азиз, раҳмат барои иштирок кардану масалан дар эфир будан. Манам вақти худа дариқ надошта барои шумо чӣ қадар маълумоте ки доштам, чӣ қадар саволе ки доштем ҷавоб гардондам. дар ҳамин ҷо бошад бо ҳамаатон хайру хуш мекунам. дар паноҳи исмати худо бошед. Худо нигаҳбонатон. иншоаллоҳ бо оянда эфир кардам. саволотона тайёр кунед ё ин ки дар ҳамун зери комментариҳо гузорен. дида баъдан ба ҳар яки шумо ба саволотон ҷавоб мегардонам. иншоаллоҳ барномаҳои оянда, барномаҳои ҷолибу хуби бар оянда интизор шавед. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо. бачаҷон хайгу апау акаоша хайгу бачаҷон. хай дар паноҳи худо бошед. хоб худованд ин фарзанди шуморо нигаҳбон бошад. худованд умри даросад, раҳмати калон саломат бошед. худованд шуморо низ дар паноҳи исматиш нигаҳбон бошад. хоб